Салом дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали ман. Барои лайку подписатсиям, барои комментҳои хубе ки менависен, ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. Иҷада салати фунчоза тайёр кардастам. Барои маҳсулотҳои дарунаш мо 400 грамм гӯшти гов дар курай, инам хел кубикчанаю хеле камтарак дарозтарак реза карда бирён мекунем, сурха карда мегирем. Баъд 2 дона пиёз дар курай, пиёзи калон боша, 1 таям мешава. Болгарский перец, помидор, бодиринг дар курай. Баъд 400 грамм фунчоза. Фунчозаи нам хел оби ҷушда тар мекунем, ягон 15-20 минут меиста тайёр мешава. Гӯшта дар дег андохтум, то бирён шуданша фунчозая тар карда мемонем, тайёр мешава. Маҳсулотҳои даркурия рӯи экран даям нависта мемонам. Инам хел оби ҷуша болои фунчоза да мерезему, даҳанша ягон чикати маҳкам карда мемонем. Ягон 10-15 минут меиста тайёр меша, то гӯшт бирён шуданша. Инам хел баъди бирён шудани гӯшт ҳамаша косада бардошта гирифтам. Баъд 1 та пиёзи калона реза карда андохтум. Бо то сурхак шуданша бирён мекунем. Кай вақте ки видеои озвучка карда нешавум, и мақсуҷони ма бояд ки гап зада иста. Мама биёмада обте мегам, мама биёмада бозичамате, мама биё катима бозӣ кун, инам хеле внимание да худаш мегира. Асалаки очаш, худо да шукр мекунам ба фарзандои дудагиш. Баъди бирён шудани пиёз, гӯшти бирён кардагия боло шуда меандозем. Ягон 4-5 қошуқ соевои соуса андохта бо камтарак бирён мекунем. Вақте ки кӯдакакотон ғам метиҳанд, то на духтаро бисёр гирья мекунанд, асабонӣ нашавен, ҷанг накунен, шуна дод назанед аз саракошон. И ҳамаш я даврай мегузара мерава, оли бо ҳамун майдакиҳои кӯдакотонам ёд мекунед. Ина мақсуҷони ма ҳози 4-солаи 3 моҳаяй. Фикр мекунам ӯ рӯзакҳои таваллуд кардагӣ будам. Умрае ки гузашта рафтаистай, вақтае ки гузашта рафтаистай, якдам да мегузарада. Барои ҳамин и рӯзоя дига баргардонда намеша. Одам калон шуда рафтан мегира, майда намешава ку обратно. Барои ҳамин зиқӣ накунед, духтаракҳои хушрӯ ҳамаш мегузара мера, и ҳамаш даврай. Инам хел фунчоза тайёр шуд, обои зиёдиша рехтум. Маҳсулотҳои бирён кардагия боло шуда меандозем. Баъди гӯшту пиёз бирён шудан, сабзию болгарския андохтум, ягон 2 минут бирён кардам, тамом. Бисёри бад бирён накунед, духтаро ки хеле мулоима ки бад нашава. 3 та помидор, 2 та бодиринг меандозем, дарозак реза карда. Баъд 50 грамм укроп реза карда андохтум, ягон 4-5 та зубчики чеснок, 1 қошуқча намакам андозен. Духтаро вақти намак андохтанда камераи телефони ман мурдай, фаромӯш накунед. Баъд хушрӯ карда алараш мекунем. Баъди салата алараш карда шудан, 1 та банкачаи кукуруза бандуэл андохтум. Дар рецепти салати фунчоза нестай, на ки ман андохтум, ба маззаи хушрӯ шуд. Шумода маъқул боша илова кунед, набоша не. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, навора ки тамошо карден, лайк монен, комментария нависен. Касе ки бе подписка тамошо мекуна, подписатсия карда тамошо кунен, аз ҳаматон миннатдор мешам. Дар ҳар як навор ман бояд гап зада истом, ки бисёриҳо фаромӯш мекунанд. Мегӯянд ки кай вақте ки шумо лайк мон гуфте, ба хотири мо мебия лайк мемонем. И хелда бисёриҳо фаромӯш мекарданд. Барои ҳамин такрор карда меистом. Инам хел салати фунчоза тайёр шуд. Маззашам ба маззаки хушрӯомадагиай. Умедворам ки дар шумоям мотиватсия мешава. Мехезем барои кӯдакакотон, барои шавҳаротон тайёр мекунед. Маҳсулотҳои лозимия аввали навордаям рӯи экран да мондагӣ будам, ин иҷадаям ҳозир мемонам. Каседа ки дар курай скрин кунен гирен. Ана иҷада боша завтракда блинчики тайёр кардагӣ будам. Пеш шуда ҷай мондагиём, сметана, асал. Баъд лимончой тайёр кардам.
тарзи тайёр кардани блинчика нишон додагӣ нестум. Да канал ҳастай. Каседа ки дар кор боша гап зане, ссилкаша мемонам туна. ана иҷада боша барои обеди картошкаи обдурак тайёр кардастам. Дар дег ягон 1 пиёла равғана рехта, 500 грамм гӯшти мурға реза кардум андохтум. Камтарак бирён мекунем. Инам хел гӯшт камтарак бирён ки шуд, 2 та пиёз, 4 та помидор, 1 та болгарский перец ҳамаша реза карда меандозем. Помидорош бисёр боша, хеле авқоти сокдора ки ба мазза мебиёяд. бо мекобем ягон 2-3 минут бирён мекунем. як кило картошкая пуст карда реза карда андохтум. 1 килои дигар цветная капуста. баъд намак меандозем, приправа, паприка, ба хости худтон чӣ намуд приправае ки хоҳем ҳавае истифода кунем. як стакан об мерезем, кришкаи дега маҳкам карда газа паст мекунем. Ҳамин хел мемонем 40 минут меистад, тайёр мешавад. инам хел аймобайн 40 минут гузаштак хӯрокмон тайёр шуд. Болошда зелен майда карда мондум. инам хел алараш карда тарелка давози мебардорум, обед мекунем. касе ки хӯрок хӯрдаста бошад, ба ҳаматон иштиҳои таом. хӯроки осонпазаки ба мазза мешавад. шумоям барои хонаводатон тайёр кунед, маъқул мешавад шуна. ин пухтупазое ки ман нишон метиҳам, тоқа барои ёдгирӣ нестае. дӯстони азиз, бисёриҳо масалан обедда намедонанд ки чӣ тайёр кунанд ё ки ужинда фикр мекунед чӣ хеле авқот тайёр кунам. инам хеле видеои тамошо мекунед, мотиватсия мешавам. мехезем шумоям ҳамин хӯрока тайёр мекунем. баъд ана иҷада боша ҳамроҳи мақсудҷону шаҳрибону прогулка биромадем. мақсудҷона 1 ҳафта буд ки берун бировардагӣ набудум. зиқ шудаи асалиёчаш. ҳаво хунука кайҳози 20 градус хунукия на ки биромадем прогулка. камтараки беруноя навор кардагим тамошо кунед. барфҳои Россияя тамошо кунед. апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, иҷада канали якта бонуи тоҷика барои шумо тавсия додастам. номи каналуш Макнуна дар Сочи ном дорад. беҳтарин каналай пухтупаз. баъданам хеле влогои хонагӣ мемона. ранги канали мая каналуш. дароен подписатсия кунем, бонуи тоҷики худмона дастгирӣ кунем. ин реклама нестае дӯстони азиз, простам хе номи каналша мондум, гуфтум ай тарафи ман дастгирӣ шава бонуи тоҷики худмонда. ссилкаша дар якум комментариям мемонам. марҳамат, дароен обуна шавен. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. берунода хела гаштем. мақсудҷон бозӣ кард, монда шуд, хунук хӯрдак. баъд ами наздикии хона монда пекарня ҳастай. хеле булочкаю хлебу ҳар чизакои пухтупазакои ба мазза мефурӯшанд. пирожные гирифтем, кофе, мақсудҷонда морс гирифтам. ягон 20 минут вақтамон аминҷа хай рафтак. иқашиштему. баъд ози айҷа меброем, магазини Лента меравем. ай пекарня биромада, магазини Лента омадем.
ай магазин мадаҳози булочки дар кӯрай барои кӯдакҳо. Саҳро мактаб мебаранд. Ҳамин магазинда булочкаҳои хушрӯ дорад ба маззаи ҳам арзонай. Бо камтаракӣ пас дошна видео кардем барои шумо тамошо кунед. Хаёзи иқа тамошо мекунам, баъд продуктҳои даркория мегирам, меброям, мерем хона. Дар ҳамин ҷа навора ба охир мерасонам. Хайр, дӯстони азизи ма, Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо бошад. То навори оянда. Лайк, подписаться, комментария фаромӯш накунед.